ассалому алайкум дӯстон, подписчикои муҳтарам, бардорони дуруд наздик буда, шербачаҳои ғариб. Ба фикрам ки дила шиданами наворда кӯам яка рост мегуфта боша 230,000 сомонӣ дар душанбе хона боша гуфта бардорот даромада бошен. Дар ҳақиқат ҳаст. меҳмонҳо, подписчикои муҳтарам ва шахсоне ки нав омадед, ҳатман обуна шидан фаромӯш накунем бардоро. ва мисли ҳамин ака агар хонаи фурӯшӣ дошта бошен, барои зуд савдо кардан метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавор буда дар ватсапи мо дӯстони азиз муроҷиат кунед. автотайёр дар хизмати шумо аст. хулас қиссаро кӯтоҳ мекунем, мегзарем ба эълони аввалмон. эълони якумон чие дӯстон? хонаи фурӯшӣ дар душанбе. дар ҳақиқат бардоро хонаи фурӯшӣ дар душанбе ҳаст. дар райони рӯдакӣ, деҳаи ҳасанобод меган. дар ҳамин деҳа 3 ҳуҷра дӯстон, дорои 6 сотиқи дигар замин, 6 сотиқ замин, 3 комната бардори азиз, 230,000 сомонӣ. ду рақам ҳаст дӯстон, метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед айни ҳол ва боқи маълумота аз худ яка бипурсен. бози бо худман камтар мегумтон. ҳолати хонаи хуб аст бардоро. боз шебен дорад, ҳавлиш стяжка надорад, аммо сангрехтагай бардорҷоно, сангрехтагай. боз мағоза дорад. дар пишти хона мағозаам ҳаст. хуласи гап, ҳақ ҳамсояҳо зиндаги карда истодан, ҳуҷҷатҳо мушкилӣ намешавад. ва шахсоне ки дар ҳақиқат харидори ҳаққӣ ҳастен шумо дӯстон, ҳамин рақамҳое ки дута гузоштагаем, охираш 02, дигар рақам 77 плюс ҳафқати муроҷиат кунед дӯстон. ба дуюмин эълон мегзарем. подписчикони муҳтарам, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. дар шаҳри Ваҳдат, дар чорраҳаи геолог. бинед, квартирадоро буфурен квартиротон савдо кунед, метавонед ки муроҷиат кунед. ҳам аввал ҳам охирда номеро ҳастад. дар чорраҳаи геолог 2 ҳуҷра дорад, 65 метри квадратӣ дорад. дар ҳафтум ошона айни ҳол қарор дорад. дар ошонаи ҳафтум бино бошад, бинои ошонага аст. бино дӯстон ана ҳамин бино аст. бинед, ана ҳамин бино аст. 470,000 сомонӣ нарх. боз як хонаи дигар аст дар ҳамин бино. дар давоми ҳамин эълонҳо аст. хоҳишмандам тамошо кунед. шарт нест таъриф кардан. ду рақами акабат метавонед ки дӯстон муроҷиат кунед. эълони сеюм мегзарем. бардори хуҷандбуда ва шахсони бонуфуз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар 18 микрорайон. 2 ҳуҷра қариб ки 40 метри квадратӣ аст. 2 ҳуҷра 38 квадрат. дар ошонаи 8 айни ҳол худи ҳамин квартира қарор дорад ва нархаш бошад 360,000 сомонӣ. рақамҳои 928 99 80 89 дӯстон, ҳозир занг занед пурсен. хона дар бинои нави навсохт. дар бинои нави навсохт бардоро. лифт кор мекунад, обу барқи доимӣ дорад, техпаспорт дорад, расмиёт тариқи нотариус анҷом дода мешавад бардоро. минтақаш хеле минтақаи хубае дӯстон. поликлиникаи рақами 5 дар наздикияш. ба чорумин эълон мегзарем подписчикои азиз. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар чорраҳаи геолог. гуфтум дӯстон ки дар давоми ҳамин эълонҳоям ҳастанд. 2 ҳуҷра 44 метри квадратӣ дар ошонаи якум этаж дай. 349,000, хак 350,000 бардоро. занг занед, муроҷиат кунед, муомила кунед дӯстон. рақамҳое ки гузоштагем 885 88 58 96. хона дар бинои ноошонага аст. худи хона бошад дӯстон, гуфтем дар ошонаи аввал. мактаб ҳастай наздикишта. поликлиникаи рақами 5 ҳастай. об барқи доимӣ дорад. садик ҳастай. ҳуҷҷатҳошам ҳастай бардоро. панҷумин эълон мегзарем. бардори клуб буда. шербачаҳое ки дар клуб ҳастен. кӯчаи Исмоили Сомонӣ. агар ки пурсен ака и кадом Сомониро гуфтиста бошед? нав бозори Сомонӣ сини ана маҷмӯа мегӯен ҳамун тарафа гуфтиста бошед? не дӯстон. дар наздикии масҷиди ҳоҷи Мирзо аст дӯстон. и хона дар наздикии
масҷиди ҳоҷӣ Мирзо. Як ҳуҷра 36 квадрат дар якум ошона аст. Квартира бардо. Деволоша бинен чӣ хел аст. Чун мисли шиша. Бениҳоят ремонти нав ва ремонти хуб. Як хонаага аст. Дар бинои 6 ошонаага. Худаш бошад дар якум этаж 215 000 сомонӣ нарх. Эълони шашум мегзерем, рақамош бардоруб дар поён ҳастай, занг зада муроҷиат кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд боз. Номаш квартираи Бохтар меган. Ном дорад доми Н. Квартираи Бохтар. Ном дорад доми Н. Як ҳуҷра 25 квадрат дуюм этажай бардор азиз. Дуюм этажда аст. 220 000 сомонӣ. ба хотири ҳамин нарх дӯстон якта лайкора бозен. Аз шумо чиз намеравад. Хоҳишмандем. Ва рақамҳои 925 57 94 метавонед ки занг занед. Квартира дар бинои 4 ошонаага аст. Хеле ҳамин квартира бошад дар дуюм ошона қарор дорад дӯстон. Бо кирпичай. Доми кирпични. Ремонташ навай. Баъд неса метавонед ки зиндаги кунед. Ҳафтум эълон мегзарем шероинар ва подписчикони муҳтарам. Хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор дар универмаг. Пупрсен ки ака универмагш куҷода боша? Рӯ ба рӯи Себистон. Рӯ ба рӯи Себистон. 2 ҳуҷра 40 метри квадрати широина. 40 квадрат 300 000 нарх. То ҳадди имкон, то ҳадде ки мақсад бардо тавонистем пешкаш кардем бари шумо, равон ҳам карданд. Ина бигирем шербачо агар зуртон раса дар ошонаи 4 40 квадратай ҳамон ҳуҷҷатхони хел ремонти ништияги бад 300 000 сомонӣ нарх рақамҳои 907 охираш 46 занг бизанед. ҳаштумин эълон мегзарем дӯстон. Боз хонаи фурӯшӣ дар Душанбе аст. Дар Душанбе. Ака гуфтан акаҷон ҳами зурмон намераса ростига да этажҳои 7, 8, 12, 11 мақсад дар ин ошонаҳо ростига нарх навоҳо беҳад баланд ҳастанд аз 350 000 болотар. Лекин анаи сокилни этаж бардоро ака бинен 48 квадрата дар Зарафшон 2 ҳуҷра дорад дар ошонаи сокилӣ қарор дорад. 278 000 сомонӣ. Бардоро як сол пеш агар даётон бошад машмода гуфта будам ҳамин соколо қимат шидесан рӯзторӯз ина имрӯз ба 278 000 ҳастааст. Рақамҳои 38 32 охириш 480 занг занен муроҷиат кунед. Ба нуҳумин эълон мегзарем дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 18 микрорайон. Дар 18 микрорайон ака бибинен 2 ҳуҷра 58 квадратай наме қаремонти ништяк ягам қаремонти зебо нави замонавӣ дорад дӯстон. Ду комнатага ҳаммом ҳоҷатхона ва и катту кути зебои хона боёра бардоро бинен. Бо чунин зебоӣ 345 000 сомонӣ меган. Лекин ошонаш цокилнай бале баъзе аз шумо да махул нашид гапам. Неки трезоша хитон ба назар бигирем бардоро. Падоби дар ошона якум ба монанде ки мегӯяд ки ҳамин хона дар якум ошона қарор дорад. Чунин ба назар мерасад. Аммо дар сокилни этажай трезои калон калон будага то заг бе мамоният метавонед ки шаҳрро тамошо кунед. Дар рақамҳои гузоштагӣ хоҳишмандам занг бизанед. Эълони даҳам дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 18 микрорайон. Анаи зебогира бинед ака. Ака бинед бардоро. 8 этажа кадом вақте ки лифт кор накуна пой пиёда меброя. Нархаш 360 000 сомонӣ. Ремонти ӯ хона ба ин хона бардоро фарқи эсай. И 38 квадратай ду комнатан, лекин вай бошад 58 метри квадратӣ дар ошонаи сокилӣ. Ака желаен да хитон бардорома маҷбур намекунам. Нархи 360 18 микрорайон шаҳри Хуҷанд дар ошонаи 8 қарор дорад. Обу барқ доимӣ техпаспорт дорад. Хулласи гап лубои хел мақсади гап ки ба номтон мегзаронам ета. Дӯстон, хоҳишмандам лайкора бизанем. Ягон чиз намеро ҳатман обуна шина. Барои зуд савдо хонаи хид метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. Автодоё дар хизмати шумо аст дӯстон. Асоси гапзании мо фаҳмонидан ба мардум ки дар ҳамин ҷа хи хона ҳастай. Барен агар зуртон раса бигирен. Мисли дигар блогера бардоро хеле монтажи хеле ништияк намекунем.
мақсада гап мезанем мардуро. лайк чора бизанен, лайк шумо ба мо фоидавар аст, дастгири шумо пешравӣ кор мешавад. То наврҳои оянда худояро мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.